рӯзҳои ба шуморе то ба шурӯъи шашумин чемпионати Осиё оид ба велосипедронӣ дар шоҳроҳ мондааст. Дар ин рӯзҳо бетанаффус варзишгарон вориди шаҳри Душанбе шуда истоданд. субҳи имрӯз ба пойтахти кишвар варзишгарони кишварҳои Таиланд, Покистон, Бангладеш, Амороти Муттаҳидаи Араб, Ҳиндустон ва як дастаи дигар аз Амороти Муттаҳидаи Араб бо номи Алшафар ба Душанбе ҳузур оварданд. меҳмононро дар фурудгоҳ худи президенти Конфедератсияи велосипедронии Осиё Осама Алшафар, котиби генералии Федератсияи душархасавории Тоҷикистон ва намояндагон аз ҳукумати шаҳр пешвоз гирифтанд. мо қариб бо ҳамаи намояндагони мунтахабҳо ки имрӯз вориди Душанбе шуда буданд ҳамсӯҳбат гаштем. хеле шудам ки ин ҷо ҳастам. нахустин бор аст ки ба Тоҷикистон меоям. ба раис ҷумҳури Тоҷикистон ва раиси шаҳри Душанбе изҳори миннатдорӣ менамоям ва барояшон барору комёбиҳоро хоҳонам. ман узви тими Алшафар Ҷумера мебошам. тими мо аз варзишгарони хориҷӣ мукаммал карда шудааст ва ҳадафи мо ҳам ба даст овардани мақому ифтихорӣ мебошад. ташаккури зиёд. ҳориб Абдурезо ҳастам, роҳбари тими Амороти Муттаҳидаи Араб ва барои иштирок дар мусобиқаи чемпионати Осиё оид ба дучархасаворӣ роҳи Душанбе шудем. ибтидо ба президенти кишвари Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ташкил кардани чунин мусобиқаи сатҳи баланд изҳори миннатдорӣ менамоям. албатта Душанбе барои мо хонаи дуюм гардидааст. ҳамчунин мехоҳам миннатдории худамро ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои муҳайё сохтани ин шароитҳо баён кунам. тими Аморот аз 15 нафар иборат аст ва онҳо дар ҳамаи марҳилаҳо иштирок мекунанду умедвор ҳастем ки дар ин шаҳри зебои Душанбе ба гирифтани медалҳои тилло даст меёбем. ман ин ҷо ҳамроҳ бо конфедератсия омадам. тими Непал дар ин мусобиқа иштирокчӣ надорад. хеле шудам ки ин ҷо ҳастам ва ҳамавақт аз дидани Тоҷикистон хушҳол мешавам. мақсади ман ҳам фақат тамошои Тоҷикистон ва ин мусобиқа дар Душанбе мебошад, вале мақсади асосии сафари ман ба Тоҷикистон ин иштирок дар конгресси байналмилалӣ мебошад. маротибаи аввал аст ки Тоҷикистон чемпионати Осиёро мизбонӣ мекунад. мо барои ин аз ҳукумати кишвари Тоҷикистон ва президенти Конфедератсияи велосипедронии Осиё миннатдор ҳастем. Федератсияи велосипедронии Покистон барои ҳамаи ташкилкунандагони ин мусобиқа як ҷаҳон сипосгузор мебошад. мо барои ин мусобиқа 6 нафар овардем. дутоашон дар миёни мардони касбӣ, 3 нафари дигар миёни ҷавонони зери 23 сол ва 1 нафари дигар миёни наврасон иштирок мекунанд. аъзои тими мо фақат мардон ҳастанд. мо ба ин ҷо омадем то дар чемпионати Осиё иштирок кунем ва тими мунтахаби моро дар ин ҷо 2 нафар муаррифӣ менамоям. як нафари онҳо миёни дучархасаворони мардони касбӣ ва дигараш миёни ҷавонони зери 23 сол иштирок мекунанд. умедворем ба ғалаба даст меёбем. салом Тоҷикистон. хеле шудам ки ин ҷо ҳастам ва метавонам дар чемпионати Осиё ширкат варзам. мо узви мунтахаби Таиланд мебошем. мо 3 сол қабл дар Узбекистон тавониста будем ки медали тиллои чемпионатро соҳиб шавем. ин медалро варзишгари мо миёни наврасон ба даст оварда буд. ҳамакнун ин ҷо омадем то хазинаи ҷоизаҳоямонро бештар намоем. мо ба ин бовар дорем. қайд бояд намуд ки дар чемпионати Осиё оид ба душархасаворӣ намояндагони 44 кишвари қора ва варзишгарони 29 давлат ширкат меварзанд. тибқи маълумоти Федератсияи велосипедронии Тоҷикистон дирӯз намояндагони Ӯзбекистон, Қазоқистон ва Муғулистон низ вориди пойтахт шуда буданд. илова намуданд ки то интиҳои рӯзи 24 март варзишгарон вақт доранд ки ба Тоҷикистон биёянд. баъди анҷом ёфтани мусобиқа дар пойтахт бо иштироки давлатҳои қораи Осиё ва Аврупо конгресси байналмилалӣ доир мешавад ки бештари намояндагони давлатҳо аллакай дар кишвар ҳузур доранд.